ободониву созандагӣ дар деҳоти шаҳри Турсунзода марҳила ба марҳила ба сатҳи сифатан нав баромада, дар ин раванд сокинон низ саҳми босазои худро гузошта истодаанд. Дар ҷамоати деҳоти Работ қисме аз роҳҳои маҳаллии ҳудуди деҳаҳо бетонпӯшу асфалтпӯш гардидаанд, аммо қитъаҳое ҳастанд, ки ҳамоно таъмирталаб боқӣ мондаанд. Аз ҷумла ин масир, ки то деҳаҳои наздикӯҳӣ тӯл кашидааст, дар чунин вазъ қарор дорад. Ҳарчанд қитъаҳои алоҳидаи ин роҳ бетонпӯш гардида бошанд ҳам, вале то ҳол корҳои таъмирӣ пурра ба сомон расонида нашудааст. масъулини ҷамоати деҳоти Работ дар чунин вазъ қарор доштани ин роҳи маҳаллиро чунин шарҳ доданд. Зиёда аз 1 километр байни деҳаи Деҳвак, Ширкент муфарҷ кунем, дар ҳоли омодабошӣ қарор дорад. Битум бо шағалро якҷоя кардагем, бояд ба муддати кӯтоҳтарин дар моҳи август соли 2024 супорем. Якун ҳаст дар ҳудуди ҷамоат деҳот, ки як хел деҳаҳо каму беш роҳҳош таъмир накарда, ки ман боварӣ комил дорам, ки то муддати 2025 пурра роҳҳои ҳудуди деҳаи ҷамоати деҳоти Работ ва маҳаллаҳои дохил деҳаҳо пурра мунфарҷ ва битонпӯш карда мешавад. солимии ҷомеат дар мадди аввал қарор дорад ва беҳтар гардонидани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ дар деҳот низ аз тадбирҳои саривақтӣ ба шумор меравад. бунгоҳи тиббии деҳаи Ширкент ба бештар аз 2500 нафар аҳолии деҳаҳои Кадучӣ, Гарав ва Ширкент хизматрасонӣ менамояд. аммо дар ин ҷо ба ин миқдор аҳолӣ 3 нафар корманди соҳаи тиб фаъолият намуда истоданд, ки ба гуфтаи худи кормандон мушкилии норасоии кормандонро эҳсос мекунанд. сӯзандоруҳо ва дигар зарфҳои аз маводҳои тиббӣ холишуда бояд дар қуттии махсус нигоҳ дошта шуда тавассути маҳлулҳо безарар гардонида шаванд. аммо ин бунгоҳи тиббӣ чунин қуттиҳоро надорад. ё ҳолати дигар дар хонаи саломатии деҳаи Қибчоқ. ин ҷо ҳуҷҷатҳои қаблан пур карда шуда дар ҳолати зайл нигоҳ дошта мешавад. дар ин баробар ҳуҷрае аз ин бино токунун таъмир нагардидааст. масъулини кӯмаки аввалияи тиббию санитариро, ки бунгоҳҳо ва марказҳои саломатӣ дар деҳот ба онҳо вобаста шудааст, мебояд ҷиҳати беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ва нигоҳ доштани ҳолати хуби санитарӣ дар маҳал тадбирҳои саривақтӣ андешанд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода, Ахбор. дар ҷумъяи имрӯза ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон яке аз масъалаҳои муҳимтарин бояд маҳсуб шавад. бинобар ин зарур аст, ки истеҳсол, воридот, ҳимоя ва дастраскунии маҳсулоти истеъмолкунандагон дар бозорҳои истеъмолӣ зери ҳимояи мутахассисони ниҳодҳои дахлдор қарор дошта бошад. ҳарчанд ки борҳо тавассути барномаи иттилоотии ахбори телевизиони Тоҷикистон оиди риоя нагардидани талаботи қоидаҳои санитарию эпидемиологӣ ва бад будани вазъи беҳдошти гирду атрофи молу маҳсулоти ба фурӯш гузошташуда бахусус маҳсулоти гӯштӣ гузоришҳои таҳлилӣ аз баъзе ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб пешниҳоди бинанда гардонидем, вале ҳоло низ аз ҷониби бархе аз фурӯшандагон чунин бетаваҷҷӯҳӣ бар аъло мушоҳида мегардад. тавре зимни наворбардорӣ аён шуд, дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Кангурт воқеъ дар ноҳияи Темурмалик аксар соҳибкороне, ки ба фурӯши маҳсулоти гӯштӣ машғуланд, танҳо ба даст овардани манфиати иқтисодии худро дар мадди аввал гузошта ба тозагии гирду атроф ва риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ диққат намедиҳанд. ин гуна ҳолати ҳузунгез табъи мизоҷонро хира гардонида ҳамзамон боис ба паҳншавии ҳар гуна бемориҳои сироятӣ миёни сокинон мегардад. таъминоти бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифат ва аз ҷиҳати экологии тоза яке аз шартҳои асосии солимии ҷомеа ба ҳисоб рафта, кормандони бозорҳову марказҳои савдо бояд ба ин масъала диққати махсус диҳанд. ин манзара суолеро мемонад, ки оё ин ё он ниҳоду хадамоти дахлдор аз чунин вазъ хабар надоранд, то садди роҳи чунин фурӯшандагон гарданд. бобати шарҳи ҳолати ҷой дошта ва омили асосии хунукназарӣ дар ин самт масъулеро пурсон шуда натавонистем, зеро танҳо садое ба гӯш мерасид, ки гӯё ҳозир ё замони масъулон расида меоянд, вале ҳайҳот. иттилоъ дода шуд, ки ин бозор ҳар ҳафта рӯзҳои панҷшанбе фаъолият намуда, дар ин ҷо бештар сокинони деҳоти ноҳия ба фурӯши тамоми маҳсулоти ниёзи мардум машғул шуда, аз ин ҳисоб сатҳи зиндагиашонро беҳ мегардонанд. назорат ва таъмини амнияти ӯзуқавурӣ ҳамчун ҳадафи стратегии рисолати асосии фаъолияти кории мақомоти бехатарии ӯзуқавуриро ташкил дода, маҳз густариши ҳамкориҳо бо ҷомеаи шаҳрвандӣ ба роҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати баландбардоштани маданияти хариду фурӯш ва истеъмолии аҳолӣ дар ин самт имкон медиҳад, ки мо ба ҳадафи худ, яъне таъмини амнияти ӯзуқавурӣ ва бехатарии он ноил гардем. аз ин рӯ масъулони соҳаро мебояд бо дарки баланди масъулият назорат ва таъмини амнияти ӯзуқавуриро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монанд,
тамбашавии воситаҳои нақлиёт дар роҳи мошингузару пиёдагузари назди бозор ва нуқтаҳои савду хизматрасонӣ яке аз ҳолати дигари нигаронӣкунанда маҳсуб мешавад, зеро ин раванд мушкилоти ҳам пиёдагард ва ҳам ронандагонро ба миён меорад. Тамбашавии воситаҳои нақлиёт аснои навбардорӣ ҳам аз тарафи пиёдагардон ва ҳам аз тарафи ронандагон бар аъло мушоҳида гардид ки аз нозирони бозор ва шуъбачаи бозрасии давлатии автомобилии ноҳия дар ин самт назорати пурзур тақозо карда мешавад то ҳаракати ҳам сокинон ва ҳам пиёдагардон бе мамнуният таъмин бошад. Анваршоҳ Саидализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Темурмалик, Ахбор.